Новое радио. Новое радио. Все только начинается. Новое радио. Бурдигар потирасон мешам барномаи шонгои бетанаффус ва ям аз шумо манзар нигори рустам. Ин шом дар меҳмонии мо қарор доранд директори генералии хонаи ҷавоҳироти Тоҷик Кристалл Умед Абдураҳмонов ва ҳамчунин директори генералии радиои Нав Муборис Усмонов. Ҳар дуи шуморо қаблан ба барномаи бетанаффус хушомадед мегӯям. Ташаккури зиёд. Ташаккур. Мо барои чӣ омадем зардигор имрӯз? Ман медонам барои чӣ ва ман қаблан мехостам ки зебосанами Тоҷикистон 2019-ро муаррифӣ созам ва ин шом дар меҳмонии мо қарор доранд нафаре ки дар тамоми сол муяссар шуд бароишон муайян шуд ва мардум интихоб кард, муайян кард. Инам бошад Мунира Баҳромзода. Муборак бошад ғолибият ва шуморо хушомадед мегӯем ба барнома. Ташаккури зиёд, дуруду паём аз меҳр мерасонам. Зинда бошед. Хуб, дар оғоз ман мехостам аз ташкилкунандагони ин лоиҳа, аз сарпарасти ин лоиҳаи зебоӣ ва зебоипарастӣ Умед Абдураҳмонов пурсам ки барои шумо ҳамчун сарпараст, ҳамчун ташкилкунанда ин лоиҳа чӣ гуна лоиҳа буд ва бо кадом хусусиятҳои хосаш аз дигар лоиҳаҳое ки дар кишвар аст фарқият дошт? Ширкати Тоҷик Кристалл ҳанӯз солҳои 2011 яке аз сарпарастони асосии озмуне ки гузашта бо соли 2011 зебосанам 2011 сарпарасти асосӣ буд ва аз он дам мо якчанд маротиба тасмим гирифтем ки ин озмунро аз нав зинда кунем ва барои тамошобинон пешниҳод намоем. Чун дар ҳама медонанд дар тамоми дунё, дар давлатҳои пешрафтаи дунё озмуни зебоӣ албатта мегузарад ҳар сол. Мо низ хостем ки Тоҷикистонро низ дар ҳамин сатҳ бубинем ва аз ин сабаб фикр пайдо шуд ки ин озмунро дар як сатҳи баланди дунявӣ, дар як сатҳе ки дар дигар кишварҳо мегузарад ин озмун гузаронем. Ҳамчун сарпараст шумо дар вақти ҷараёни баргузории ин лоиҳа буданд ҳолатҳое ки масалан ногувор, душвор ва дар хотири шумо нақш бастанд, зеро ки ягон лоиҳа, ягон кор бе душворӣ ба фикран сурат намегирад? Албатта ягон кор бе мушкилӣ намешавад. Вақте ки мо тасмим гирифтем ки ин лоиҳа озмунро оғоз кунем, пеш аз ҳама ҳамчун сарпараст, ҳамчун ташкилкунанда ман шахсан тамоми шахсоне ки 20 нафар як гурӯҳи корӣ ташкил намудем ва беҳтарин кормандони соҳаи телевизион ва радио ба он ҷалб намудем ва мутаассифона ҳамон 20 нафаре ки дар оғоз буданд то ба анҷоми озмун ба онҳо шояд тоқату ё ин ки таҷриба кифоягӣ накард ва то имрӯз гурӯҳ рафта рафта хурд шуд ва то даври ҷамъбастии озмун якчанд нафар боқӣ монд. Албатта мушкилиҳо аз ҳад зиёд буданд, чун мо тасмим гирифтем ки ин озмунро ҷумҳуриявӣ ташкил кунем. Вақте ки озмун ҷумҳуриявӣ мешавад, дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ мо сафар мекунем ва ҳаракат кардем ки дар озмун на танҳо духтароне ки дар шаҳр зиндагӣ мекунанд, балки аз деҳот ҷалб намоем. Дар бораи ҳаёти ҳар як иштирокчӣ як филми кӯтоҳ буд. Дар он ҷо фарқиятро ҳар як кас метавонад ба воситаи ютуб тамошо кунад, бинад. Чун дар Тоҷикистон духтаре ки дар шаҳр зиндагӣ мекунад, шарту шароиташ дигар аст. Духтаре ки дар деҳот зиндагӣ мекунад, шарту шароиташ дигар аст. ҳаёту зиндагии духтарони тоҷикро дар деҳот ва ҳам дар шаҳр ба тамошобинон пешкаш кардем ва ин аз тарафи тамошобинон бисёр хуб қабул гашт ва бисёр ҷолибам буд. Чун ҳар як навору ҳар як барномае ки мо дар ютуб шабакаҳои иҷтимоӣ мегузоштем аз ҳад зиёд тамошобинони зиёд доштанд. Ин лаҳза аз Муборис пурсиданӣ будам. Барои шумо ҳамчун ровӣ ва пешбарандаи мантиқӣ боз ҳам ин озмун чӣ чизҳои навро нахустин маротиба дар фаъолияти кориятон ҳамчун ровӣ дидед ки барои шумо ин як навоварӣ буд, ин лоиҳа барои шумо аз дигар лоиҳаҳое ки бисёр иштирок доред фарқ дошт? Яке аз
нуқтаҳои муҳимаш ва хосияти афзалиятноке ки шумо гуфта истодаед дар он буд ки ман танҳо ровӣ набудам ва дар ҳамин буд ман ин лоиҳаро ба пуррагӣ аз намон амиқ яъне ки чуқур медонистам ки чӣ гуна ҳолатҳо аст, раванд чӣ гуна рафта истодааст ва вақте ки масалан ту ровӣ ҳастӣ мебиёӣ барои мегузаронӣ баъдан меравӣ ин тамоман дигар чиз аст вақте ки ту аз дохил медонӣ ки раванди худи истеҳсоли контент мавод чӣ гуна рафта истодааст ин бисёр мураккаб аст барои ман рости гап ин як таҷрибаи хуб буд ман ташаккур мегӯям ба Умед Абдураҳмонов ки то як андоза ин як боварӣ буд ба якдигар ки мо ин лоиҳаро бурда тавонистем то ба охир роҳандозӣ намудани чунин лоиҳаҳо бисёр мушкил аст аз сабаби мушкил будани роҳандозӣ намудани чунин лоиҳаҳо бисёриҳо дар Тоҷикистон ба ин кор даст намезананд аммо мо бо ҳамроҳии Мубориз Усмонов аз аввали оғози ин озмун то ба анҷоми ин озмун якҷо будем, маслиҳатҳо мекардем ва аз як тараф бо қувват будани дили ман ки ин сабру тоқат ба анҷом мерасад ин Мубориз Усмонов буд ки аз аввал то ба охир ҳамроҳи мо буд фикрҳои ин нафарро мо амалӣ мекардем ва саҳмаш аз ҳад зиёд аст хуб мин баъд низ анамин ҳамкориро дар оянда баргузор кардани лоиҳа дар нақша доред ки боз ҳамкории шумо давом меёбад махсусан дар ҳамин лоиҳа албатта дар ростӣ ман то ин дам муддати 18 сол шуд ки фаъолият дорам дар соҳаи ҷодаи соҳибкорӣ ва ин аввалин таҷрибаи ман буд дар ҷодаи эҷодкорӣ ва офаридан ва кор роҳандозӣ намудани лоиҳа ва барои ман бисёр ҷолиб буд хуш омад ва он хатогиҳое ки дар аввали ин лоиҳаозмун мо кардем аллакай таҷриба шуд барои мо ҳар як шарту ҳар як қадаме ки мо мегузоштем аз ҳама тарафа мо баркашида ба қарор меомадем ва ҳар як марҳилаи аввал дуюм марҳилаи интихоботӣ ва марҳилаи финалиро дар ёяҷоягӣ бо Мубориз Усмонов эҷод мекардем ва як мақсади асосӣ мо он буд ки ин озмун аз аввал то ба охир ҷолиб гузарад ва ин ба мо муяссар гашт Мунира фикр мекунам чеҳраи асосии барномаи мо аст аммо оиди худи барнома ҳарф занем ман дар консертам дирӯз дар консерти ҷамъбастиам гуфтам ки агар бисёри лоиҳое ки дар Тоҷикистон мешаванд як рӯз масалан консерт монанд мо тақрибан 40 консерт мондем ин кори оддӣ набуд вақте ки мо ба ҳар гуна минтақа мерафтем декоратсия шоу барои ки барои одамон ва яке аз хосиятҳое ки боз ҳам фарқ мекард мо бисёртар кӯшиш мекардем ки ин озмунро бисёр ҷиддӣ набарем барои ки контенти ҷиддӣ ин айни замон ман бибинам ки бисёртар шавқовар нест барои тамошобинон бояд контент то як андоза ҳазлу шӯхӣ дошта бошад ва пеш аз ҳама мақсади ҳазлу шӯхиам истода будани мо чӣ буд барои он буд ки вақте ки ин ён иштирокчӣ ба давраи дигар намегузарад ғамгин нашавад ва тамошобинам ин ғамгин шудани иштирокчиро эҳсос накунад барои ҳамин фикр мекунам ки шояд тамошобоб шудани лоиҳаам дар он буд ки мо кӯшиш кардем ки ин контент пеш аз ҳама замонавӣ бошад аз барномаҳое ки дар дигар мамлакатҳо ҳастанд мис Россия, мис Аврупо, миси дунё аз онҳо ягон камӣ надошта бошад ва пеш аз ан боз як душвориашам дар он буд ки масалан мис Россия, мис Аврупо, мис Амрико инҳо ба якдигар монанд ҳастанд зеро ки тамаддун ками беш монанд аст тарзи либоспӯшӣ аммо ин лоиҳае ки мо баргузор карда будем пайвастагӣ дошт ва мо бояд ки 100% такя карданамон лозим буд ва такяам кардем ба урфу одат анъанаҳои миллӣ ва мақсади асосии моям пеш бурдани анъанаҳои миллии тоҷикӣ буд ва кӯшиш кардем ки ҳамин озмун дар доираи фарҳанг маданияти мо бошад хуб чӣ хел пазируфта шуд аз нигоҳи худи ҳардуи шумоён аз тарафи мардум ҳамин лоиҳа вақте ки шумо ба минтақаҳо меравед шуморо чӣ хел истиқбол мегиранд дар он ҷо баргузории анамин чорабинӣ аз тарафи мардум шумо эҳсос мекардед ки онро чӣ гуна қабул карда истоданд албатта дар ҳақиқат ин лоиҳаозмуни зебосанам 2019 нигаронида шудааст ба ҷавонон чун ҳамаи мо медонем зиёда аз 70% аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавононро ташкил мекунанд ва чунин лоиҳа
ин як талаботи замон аст, талаботи мардум аст ва вақте ки мо оғоз кардем аз рӯзҳои аввал мо шоҳидон гаштем ки таваҷҷӯҳ аз ҳад зиёд буд ва то ба имрӯз таваҷҷӯҳ зиёд аст ва як чизро қайд кардани ҳастам. дар ин муддати 6 моҳ Муборис Усмонов тасмим гирифт ки ҳунари маро омӯзад ва соҳибкор шавад. Ман тасмим гирифтам ки ровӣ шавам. баръакс ҷое бас кардед. Аки умед аллакай ба пуррагӣ гуфта дорем ки коргардони барҷаста шудааст ва аллакай медонад ки дар саҳна бояд чӣ гуна шавад, декоратсия бояд чӣ гуна шавад, ҳатто ровиён чӣ гуна сухан кунанд. Мо як ровии дигар дорем, ин нафар Шабнам Абдугозода мешавад. Ман бисёр вақтҳо медидам ки чӣ гуна Аки умед ба Шабнам мегӯяд ки ин бояд ин сухан ин тавр шавад, инаш ин тавр шавад, ин тавр шавад. Ва Шабнамам дар як муддат ҳатто гуфт ки ман дар ин лоиҳа рушд кардам. Агар ҳозир ба гапҳои ман Шабнам розӣ набошад, аллакай гапи дурӯғ мешавад. Зеро аллакай ситора шуд. дирӯз агар медиданд на танҳо ба онҳо, балки мо вақте ки омодагӣ медидем ва Хуршед Саттуров роҳ гаштани духтаронро меомӯзонд, ман низ ба ин дахолат кардам, роҳгардӣ, либоспӯшӣ ва дигар. Кадом кор мондааст? Аки умед беҳтарин. Хуб, айни замон бошад, ман мехостам ки саволҳоро пешниҳод созам ба иштирокчии асосӣ, ғолиби лоиҳа, ғолиби озмуни Зебусанам 2019 Мунира Баҳромзода. Бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ба студия. Хуб, Мунира, чӣ сабаб шуд ки аслан шумо қарор додед ки дар ҳамин озмун иштирок мекунед ва иштироки шуморо, ҳамин қарори шуморо оилаатон, падар, модар чӣ хел қабул карданд ки шуморо дастгирӣ кард аз байни онҳо бештар? Марҳамат. Аслан иштироки ман дар ин озмун тасодуфан буд. Тасодуфан? Бале, як бора. вақте ки ҳамон рӯз гуфтанд ки озмун мешавад, ман рафтам иштирок намудам ва бо муваффақият ба даври дуввум гузаштам ва на он қадар боварӣ доштам ки мегузарам, зеро дар он ҷо 4 нафар аъзои ҳакамон буданд. Вақте ки агар яктаи онҳо ҳам розӣ намешуданд, мо наметавонистем ба даври дуввум гузарем ва насиб будаст ба даври дуввум гузаштем. имрӯз боша ғолибиятро ба даст овардем. Ва шуморо дар оила низ дастгирӣ карданд? бале, албатта пайваста модарам дар барам буданд ки дар ҳамин фурсати муносиб изҳори сипос мекунам ва падар, модар, аҳли оилаам ҳамеша моро дастгирӣ мекарданд. Хуб, вақте ки ба ҳамин озмун омадед, шумо медонед ки аллакай инҷо якчанд нафар иштирокчиён ҳастанд, духтарҳои дигар ҳастанд ва онҳо шуморо чӣ хел қабул карданд? аз байни онҳо шумо ягон нафар дӯсти нав, ягон нафар дугонаи нав пайдо карда тавонистед? албатта маҳз ҳамин озмун даст дод ки аз тамоми манотиқи ҷумҳурии Тоҷикистон дугонаҳои нав пайдо кунанд, зеро тавре дар барнома гуфтанд рақибон ки мо ҳама дар ин озмун иштирокчӣ ҳастем, вале ба якдигар бекина ҳастем ва ҳамин тавр беҳтарин духтарон буданд, ҳама зебо, ҳама доно, ҳама пурҳунару ҳама аз якдигар бо як чизи наваш фарқ мекард ва ана ҳамин зебоиҳо ва ана ҳамин чизҳо буданд ки моро ҷамъ кард ва изҳори сипос мекунам ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ташкилкунандагони озмуни Зебусанам 2019. Хуб, воқеан дӯстии шумо байни духтарҳо бекина буд ва рақобат оман сахт буд? бале, дар сатҳи ҷумҳуриявӣ баргузор мегардид ин озмун, аъзои ҳакамон камтар сахтгир буданд. Аслан дар даври дуввум шартҳо тамоман хел дигаргуна буданд. Дар даври аввал фарқкунанда. бале, дар даври аввал дар шарти якум муаррифии зодгоҳи худ, ҷойҳои сайёҳӣ ва намоиши либоси миллӣ. Шарти дуюм пухту паз ки ҳамаи Зебусанамҳо гуфтанд муаррифӣ кардан дар даври аввал ки ман метавонам гуфта. Ана барои тасдиқ кардани анами гуфтаҳо шартҳо барои дузандагиву пазандагӣ буданд ва як шарти асосиш ки бароям душвор. бале, кадом шарт? анами шарти далелӣ ва нотарсиб ки Зебусанам баробари доно буданд, бояд чӣ кор кунад? аз ҷонварҳое ки даҳшатовар буданд, мору дигар аз зери анамҳо тангаҳои тиллоро ҷамъ карданд. ва шумо аз зуда ин баромада бале, 5 тангаи тиллоро соҳиб шудам. бисёр тарсидед? бале, дар ҳаётам бори аввал буд ки воқеан аҷоиб шарт. Хуб, бовар доштед ки дар ин лоиҳа шумо ғолиб мешавед, махсусан шумо ғолиб мешавед, на ин ки ягон каси дигар?
боварӣ доштам на он қадар, зеро дар даври аввал иштирок кардам, муҳим ба даври дуввум гузаштани ман буд. Вақте ки дар даври дуввум иштирок кардам, муҳим иштироки ман буд. Вақте ки дар даври дуввум ғолиб шудам ва ба даври сеюм роҳат гирифтам, дар даври сеюм боварӣ доштам, лекин бисёр парвардигор насибамон кард. кадом лаҳза бештар аз ҳамин лоиҳа дар ёду дар хотири шумо нақш баст ки шумо наметавонед онро ҳеҷ гоҳ аз хотиратон бароред? лаҳзаи охирон ки тоҷро ба сарам мемондан ва зебосонами Тоҷикистон эълон мекарданд. чӣ гуна эҳсосот ҳамон лаҳза шуморо фаро гирифт? ин эҳсосотамро баён карда наметавонам, зеро чунон хушбахт будам ки ба орзуи худ расидам. воқеан мо низ табрик мегӯем. Ин як сабру тоқат аст, ин як бузургӣ аст ки метавон тавассути меҳнатҳои беохир соҳиб шуд. Минбаъд дар оянда чӣ нақшаҳо доред? Чӣ гуна орзуҳои худро боз дар ҳаёт амалӣ кардан мехоҳед? мехоҳам боз болотар равам ва ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоям ва ба ташкилкунандагони озмун изҳори сипос мекунам ва мегӯям зиндагиро пурнаво кардед ташаккур, сенаҳоро пурсафо кардед ташаккур, аз дигар манро шумоманд кардед ташаккур, дар раҳи меҳру вафо кардед ташаккур. хуб, ташаккури зиёд инчунин барои он ки ин шом меҳмони мо будед ва ман мехостам боз як чизро пурсам аз Умед Абдураҳмонов. хуб, буданд дар баргузории ана ҳамин лоиҳа ҳолатҳое ки иштирокчиён духтарҳо мехостанд воситаҳои дигарро истифода баранд барои иштирок кардан дар лоиҳа ва барои иштирок кардан дар лоиҳа ё ки ғолибиятро ба даст овардан. Буданд воситаҳои масалан тавассути ягон шинос, ягон боз чизи дигар, намедонам. хуб, баромад сухан ба шумо. шамоли хуб, саволи шаффоф. агар гӯем ки ташкил намудани чунин лоиҳа мушкил буд, аз тарафи дигар муайян намудани ғолиби озмун мушкилтар буд. чун шартҳоро мо вақте лоиҳа месохтем, шартҳоро аз якчанд шарт гузоштем. яке аз шартҳо оид ба ҳунар буд, дигаре оид ба суханварии духтарон буд, оид ба ҷасорати онҳо буд ва муаррифии минтақаи худ аз лиҳози сайёҳӣ. албатта инро мо ба он сабаб кардем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагон огоҳ ҳастанд соли деҳот, рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мебошад. аз ин нигоҳ мо ин шартҳоро гузоштем ва ҷасоратро бошад. вақте ки мо аввалин бор тасмим гирифтем ки қисми ҷасорат бошад дар ин озмун ё набошад, аз ҳамон гурӯҳи 20 нафара 15 нафар гуфтанд ки набошад хубтар, чун духтарон метарсанд ва баъзеашон метарсанд аз он ҷонваре ки мо онҷо мегузорем ва ин барнома он қадар шавқовар намешавад. ва вақте ки мо аввалин бор он калта класс мондем, гузоштем ва мушоҳида мекардем, ман дар ҳайрат мондам ки аз аввали ҳеҷ кас наметарсид ва агар шарт мемондем калта классро дар он ҷо кушанд, ҷои аввалро мегиранд, ягон мушкилӣ пеш намеомад. хуб, мехостам фаҳмам ки буд ягон шарте ки шояд барои ягон иштирокчӣ он шарт душвор буд, лекин ҳамон духтар мехост ки иштирокашро давом диҳад, мехост ки аз ҳамин шарт канор, лекин бигзарад ба оянда. саволи хуб буд. ба саволи асосӣ шумо ҷавоб додед? ҳозир ҷавоб медиҳам. Ман мехостам ҷавоб диҳам. ягон равед? албатта ин лаҳзаҳое ки шахсҳо мехостанд ки ба ҳар гуна восита, хуб, масалан кадом? албатта духтарон пеш аз баргузор шудани ин ё дар ин минтақа ё дигар минтақа омада пурсон мешуданд ки дар он ҷо ки аъзои ҳакамон мешавад. ба назди аъзои ҳакамон рафта пешакӣ маслиҳат мекарданд ки онҳоро роҳхат диҳанд. ва ман аз аввали озмун то ба охири озмун ҳаракат кардам ки шаффоф гузарад ва вақте ки дар якҷоягӣ бо аъзои ҳакамон мо хулосаи ҷои аввал насиби ки мегардад инро хулоса мекардем. мо дирӯз гуфтам дар вақти ҷамъбастро такрор мекунам, мо аз ҳамаи барномаро аз зиёда аз 40 барномаро
дақиқа ба дақиқа тамошо кардем ва он филми кӯтоҳе ки дар бораи ҳар як иштирокчӣ буд, онро низ суханронӣ, тарзи талаффуз, тарзи муомила, рафтор, ҳунарҳое ки онҳо доранд дар он барнома пешниҳод карданд, ҳамаи инро ба назар гирифта баъд ба хулосае омадем. хуб, ташаккур, воқеан ҷавоби хеле муфассал ва ин лаҳза ман мехостам аз мубориз пурсон шавам. Новаст аз оне ки шумо яке аз ташкилкунандагон будед, яке аз асосгузорони ҳамин лоиҳа будед, бояд гуфт ки ҳамеша бо одами бисёр кор кардан ин аз ҷиҳати рӯҳӣ, равонӣ, психологӣ низ як матонат, сабру тоқат ва бисёр чизҳоро талаб мекунад. Масалан, буданд ягон ҳолатҳое ки барои шумо ин ҳолати душвор буд ва ғайриқобили қабул буд, зеро ки муносибат кардан ва ҳамаи иштирокчиён духтарҳоро дуруст хуб фаҳмида тавонистанд. Муносибати шумо бо иштирокчиён чӣ гуна буд? Душвор буд, мушкил, осон? Бисёр осон буд бо иштирокчиён, аммо бо аъзои ҳакамат бисёр душвор буд. Бисёр душвор буд, барои ин ки мо ягон сценарий муайян надоштем барои баромадан ва он ҳолатҳое ки умуман дар тӯли барнома шуданд, инро пешакӣ мо ягон гапашро ё суханашро омода кардагӣ нестем. боз як мушкили дигар буд, вақте ки мо дар ҳар минтақаи ҷумҳурӣ марҳилаи интихоботиро мегузарондем, мо масалан саҳар соати 4 аз хоб нифса шаб мерафтем, ҳама аъзои ҳакамон, гурӯҳи корӣ ҳама хаста буданд, дар он ҷо дар муддати кӯтоҳ ҳамон саҳнаро омода мекардем ва вақте ки озмун ё марҳилаи интихоботӣ оғоз мегардид, аллакай мо ҳамаи мо монда будем, хаста будем ва аҳсан мегӯям ба мубориз ки ба ин мушкилот нигоҳ накарда бо як таби болида оғоз мекардем озмунро, ин марҳиларо ва ман рости гап қоил шудам ки ин қадар энержие ки ин нафар дорад ва ба фикрам ин воқеӣ, зеро ки агар ҳамин гуна энержӣ намебуд, шояд ки дар сатҳи ҷумҳурӣ ҳамчун як шахсияти шинохташуда, ҳамчун як рови натоқи воқеан номӣ шинохта намешуданд. Бинобар ин дар бораи худи лоиҳа ҳарф мезанем. Нигоҳ кунед, як ҳолат буд, асосан мо қарор доштем дар шаҳри Кӯлоҳ. Бисёр рӯз худаш ба пуррагӣ вазнин буд, зеро ки худи оғоз кардам, ёд дорам ки хато накунам, агар дар он ҷо проблема буд ёе ки бо декоратсия, ёе ки бо камера, ки мо камтар дертар оғоз кардем. Мушкилӣ буд. Яъне ки ҳама рафтан суд, мо рафтем он ҷо то ба фикри ман агар хато накунам то нисфи рӯзӣ интизор будем ки кай барнома оғоз мешавад. Мо оғоз кардем ҳар гуна ҳолатҳо, чӣ хеле ки медем мо пайкар ёр ва як шахси сахтгир ҳастанд. ва ин ба фикри ман на танҳо дар рӯи экран, балки дар зиндагӣ ҳам доранд ин хосиятро. Яъне ки ин одаме аст ки чӣ гунае ки ҳаст худро ҳамонтар нишон медиҳад, нобаста аз оне ки дар эфир, дар зиндагӣ дигар маъқул нест, ин аз он шаҳодат медиҳад ки маъқул нест. Тамом. Ин чизро бояд ки баҳсу мунозира ягон чизи дигар набошад дар ин ҳолат. Ва дар он ҷо агар хато накунам, яке аз иштирокчиён буд, ман гуфтам бояд ки ба ҳамин иштирокчӣ гузарад, ҳамаи хосиятҳо, хислатҳое ки дорад барои гузаштан ба даври дуюм ҳаст, ҳамаи имкониятҳо. Баъдам гуфтам ки ту рови ҳастӣ, ҷои худатро бояд донӣ. Ин ҳолат ҳазор бор шудагӣ аст. Барои чи махсусан ин ҳолат фарқ мекунад? Шояд хабар надоштанд ки шумо яке аз ташкилкунандагони ин лоиҳа. Не, гап умуман дар сар он нест, дар бораи ки ман ташкилкунанда ё ман ин ё вай не, гап дар он аст ки дар байни муносибат мо чунин ҳолат бо пайкар ҳазор бор шудааст ки ту ҷоядро дон, ту ин хел, ту хел. Ин худи дар сценарий буд, вале ҳамон рӯз мо аз сценарий баромадем. Аз кадом сценарий, ин сценарий ки навистагӣ нест, аз ҳамон сценарий ки мо тахайюлам доштем ки мо бояд ягон ҳолатро созем ки камтар дар он ҷо моҷаро бошад, ё ки ноам дигар фаҳмид, дигару дигар баромадем ва ба мо кардем чиз писанд наомад, намедонад чӣ кор кунад. Дар он ҷо хато накунам вай буд, об буд ба фикри ман, об буд дар вақашка гирифтам ва онро ба тарафи ман пахт кардам. Дар ҳақиқат чунин буд? ин лаҳза ҳаст. Баъдан ҳеҷ чиз нагуфтем, мо давом додем, ман хафа ҳатто нашудам, мо давом додан гирифтем барномаро ва баъдан як хислат дар он ҷо бояд ҳама бисёр вақт қад инро ченгу, қад инро, қад якадом нафарро мо дар он ҷо ченг карда истода будем ки қадашон чанд асту дигару дигар ва анамон қад ченг кунам ки монро ман надидам чи аст номаш.
вақте ки онро мекашед ва вақте ки сар медиҳед дастатонро мебурад. дар он вақт дасти манро бурид, ман худам асабӣ ҳастам, ҳамин ҳамаш омадааст. ҳамаш дар ягона ҳолат аст. Дигар чунин ҳолат шукри Худо рух надодааст дар доираи барнома, дар раванди сабти барнома ва ман ҳама чизро партофтам. Ман гуфтам бас. Дар он ҷо тақрибан як 300 нафар дар толор аст, аъзои акамон, ҳамагон нишастанд. Ман гуфтам партофтам, ман бас, ман дигар ишро микрофонро партофтам, ҳама чизро партофтам, гуфтам рафтам тамом. вақте ки мебориз ҳама чиро партоф, моҳпайкар ҳама чиро партоф, баромада рафтам. ба чӣ шуд? Ман фикр кардам оянда ин лоҳия чӣ мешида бошад. фикр кардам шояд костюмро пӯшам давом диҳам барномаро. баъдан аки умед омаданд дар он ҷо Орзу Исоев ҳам ҳамроҳи мо буданд, омаданд фаҳмонданд ва боз мо табассум кардем ва давом додем. Аммо рости гап ин чиз дар дил мондаст. дар ёд мондааст. ман як чизро қайд намоям. аз аввали аз якум рӯзе ки ин лоиҳа озмун оғоз шуд то ба охирон рӯзе ки ин лоиҳа озмун давом кард, ман мехостам ин дар шаффоф гузарад ва нисбати ягон духтар ноадолатӣ нашавад. баъзе вақтҳо буданд ман ҳамчун як шахси чӣ мегӯянд нейтрал, бетараф мушоҳида мекардам. Неки лаҳзаҳое буданд ки таъсири худро албатта мерасониданд. вақте роҳи дароз аъзои ҳакамон мераванд, монда мешаванд, як мушкилӣ равонӣ ё ин дар оила ягон мушкилӣ аст ё ин ки дар ҳамон лаҳза саломатиашон хуб нест. ин таъсири худро расонд. баъзе ҳолатҳо буд ки духтар зебо омода хуб сухан мегӯяд, лекин аз сабаби ки мисол яке аз аъзоёни ҳакамон гурсна аст ё ки ин таъсир мерасонид, мехостанд ки тезтар ба анҷом расад ва ба хӯрокхӯрӣ равем. аз ин сабаб ҳаракат мекарданд тез ба анҷом расонану гузаштӣ ё нагузаштӣ пахш мекарданд. ман мегуфтам стоп, аз сари нав бояд ин он шарту вазъияте ки шумо доред ин барои шахсан барои шумо аст. бояд адолат чӣ шавад, адолатона бошад ва бояд таъсири худро нарасонад, чун мо зебосанами тоҷикистонро интихоб мекунем ва бояд ҳатман бояд шаффоф гузарад. вақте ки манам дар даври аввал иштирок карда будам, моҳпайкарро ниҳоят сахт гирифта будам ва акаи муборис мегӯяд қариб сактаи дил мешудам. яъне сахтгирияшон дар чӣ буд? шумо мегӯед ки бори аввал иштирок кардед, сахтгир буданд, онро дар чӣ эҳсос кардед шумо ки сахт аст, сахт мегиранд? ба моҳпайкар ёрова ҳама духтарон писанд намеомаданд. масалан чӣ гуна духтарҳо писанд меомаданд? духтарон низ моҳпайкарро навақадар дӯст медоштанд ва тоҷам бисёр нафарон ҳастанд ки лекин як чизро ман мехоҳам қайд кунам. хоб маромад як моҳпайкар ёрова буданаш дар ин лоиҳа муҳим буд ва яке аз сабабҳои ҷолиб гузаштани озмунам дар ҳамон вақте ки баҳс бошад, дар ҷое ки баҳс аст як чизи хуб ба вуҷуд меояд. ҳатто дар ёд доред мо як-ду нашри барномаро бе моҳпайкар ёрова сабт карда будем. ҳеҷ чиз нашуд? не, ман худам ҳис кардам, ман мегӯям аки умед моҳпайкар нест. барнома медонед ҳар ҷоре аъзои ҳакамон истоданд, онҳо фикру ақидаи ахила доранд. тамом шумо на, шумо беҳтарӣ тамом. лекин моҳпайкар фарқкунанда. албатта моҳпайкар метавонистанд ки масалан баъзе ҳатто ҳолат буд барномаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, он нафар бо ҳамон қобилияти зеҳнии худ, бо дурандешии худ фаҳмиданд ки духтарон фиреб карданд бо муҳрабофӣ чӣ буд намедонам дар одам нест, онро фаҳмиданд, онҳо иқрор шуданд аз ҳама шавқорашон аст. ҳамон духтарҳое ки барои иштирок муроҷиат мекарданд, ки онҳоро махсусан ки муайян мекард, ки қабул мекард номзадиашонро аз рӯи чӣ? масалан аз рӯи қадду қомат, намуд ё ки чӣ? ягон талаботи махсус буд? албатта мо вақте ки оғоз кардем ин лоиҳаро, мо албатта медонистем ки имконияти қабул намудани ҳамаи духтарон нест, чунки мо наметавонистем ки дар як ноҳия зиёда аз 15-20 нафар якчанд рӯз истода ва ҳамаи онҳоро қабул кунем. лекин хоҳишманд бисёр буд. мо тасмим гирифтем ки бояд як критерия бошад, критерие ки масалан ҳамон хоҳишмандонро каме ҳам бошад камтар кунад ва аз як
стандарти талабот ташкил кардем. қаду баст на кам аз 160. инро ки муайян кард? Инро Мубориз Усмонов. Какой друг аст? Инро ходи Умед Абдурахмонов муайян кардааст, вале мо нигоҳ кардем ки масалан ҳастанд духтароне ки қадашон баласт, агар 170 ё 180 ё ки мемондан, бале баъдан бисёр нафарон хафа мешуданд, яъне ки имкониятро ин кашкали гуфтанд новаста. Мо асосан шояд ки талаботи сахт зебо будан ё беҳад хушрӯ будани иштирокчиам ин талаботи асосӣ набуд. Бояд ки мо бисёртар мехостем ки он нафароне ки дар озмун иштирок мекунанд онҳо ҳаматарафа бошанд, ҳам кадбону, ҳам дузанда, ҳам пазанда, ҳам зебо, ҳам қобилияти зеҳнии хуб дошта бошанд. Ман як чизи навро барои худ кашф кардам ин чӣ буд? ва як каме ҳам бошад мутахассиси соҳаи психология ҳам шудам. ҳаматарафа як чизро бисёр кашф кардам ки духтароне ки симои зебо доранд, асад зебо ҳастанд, қадди расо доранд, донишашон хуб нест. ва он нафароне ки симои зебо надоранд, донишашон бисёр хуб, кадбонуи хуб. Ва ман бисёр ғамгин мешудам вақте ки ягон нафаре мебаромад симои зебо, қадди расо ва суханрониро сар мекард, ҳаракат мекард, Мубориз ҳаракат мекард дастгирӣ кунад ки як сухани хуб ё як ақаллан як ҷумла гуфта тавонад, лекин намешуд. Ана баъзе вақт мешуд ки як духтаре ки он қадар зебо нест, баромада он қадар сухан мегуфт, он қадар ҳама дар ҳайрат мемонд ва мо намедонистем чӣ кор кунем. Он духтароне ки мисол қадашон пасттар аст ё ин ки ҳусни он қадар зебо надоранд, не ки дар суханронӣ, дар донишу ҳунармандӣ бисёр боло буданд. Дар ин ҷо мо байни якдигар фикр мекардем, намедонистем чӣ кор кунем, кадоме аз онҳоро гузаронем. Зебо, духтари зеборо ки дониш ё ин ки ҳунар кам дорад, ё он нафарро гузаронем ки симои зебо надораду дониши хуб дорад. хуб Мунира, мегуфтед ки аз нигоҳи шумо ки шумо дар дохили ҳамин муҳит будед як иштирокчӣ, кадом бештар барои тамоми духтарҳо кадом озмун бештар душвортар буд? ин маҳорати ҳамон сухан рондан ё ки дигар? аслан агар худи маро пурсед, вақте ки бори аввал дар саҳна мебаромадам, манам худамро гум мекардам, сухан гуфта наметавонистам, пас ҳамитавр омӯхта шудам. Вақте ки дигар духтарон ҳам мебаромаданд, шояд аз ҳиссиёт дода мешуданд ё ки аз аъзои ҳакамон метарсиданд ва худро гум мекарданд, дар саҳна худро идора карда наметавонистанд. Шояд аз ҳамин сабаб бошад ки сухан гуфта наметавонистанд. баъзе духтароне буданд ки дар пайси саҳна бо як меҳр, бо як муҳаббат сухан меронданд, машқ мекарданд ки то ба саҳна баромада бо як сатҳи баланд баромад кунанд, вале дар саҳна мебаромаданд тамоман худро гум мекарданд ва сухане ки дар пайси парда омодагӣ дида ҳисоб мебуданд, онҳоро гуфта наметавонистанд. хуб ана ҳамин ҷо сертификати калон аст. бале дар ҳамин боро пурсидан Мунира бой ҳастам. яъне ки ғолиби асосии лоиҳа бояд соҳиби як маблағи муайяни калон бояд мешуд. Инҷо агар хато накунам 50,000 сомон. хуб чӣ гуна буда эҳсоси шумо ва оё дар асл дар ҳақиқат ҳамин маблағро шумо гирифтед? аллакай соҳиб шудед ки чӣ? албатта гирифтам ва муҳим маблағ нест, зеро имрӯз ҳаст пагоҳ нест. Муҳим ғолибияти ман буд ва зебосанами Тоҷикистон дар соли 2019 шинохта шуда. Ва 50,000 сомон инҷо ба чӣ сарф мекунед? бале манам шавқовар аст. солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ки гуфтем, ман дар деҳа зиндагӣ мекунам, зиндагии оддӣ дорам ва мехоҳам ба як-ду биное ки ба таъмир ниёз дорад онҷоро таъмир кунам. Чӣ кадом бино аст? Мактаби иловагии дар ҷамоати деҳотӣ унҷи. аллакай гуфтед ба нафароне ки дар онҷо ҳастанд? Ман бароишон кӯмак мекунам. ман дар даври сеюм ки филми мустанад аз ҳаётам гирифта будам, дар ҳамон ҷо ҳам савол шуда буд ки вақте ки шумо зебосанани Тоҷикистон интихоб шавед ва соҳиби 50,000 сомонӣ гардед, онро ба чӣ сарф мекунед? ва ман дар ҳамон ҷо ҳам гуфтам ки агар як миқдор китобҳое ки нав ба нашр расида буданд, онҳоро ба хонаи маданияти ҷамоати деҳотӣ унҷи ҳадия мекунам ва биноҳое ки ба таъмир ниёз доранд онҷоро таъмир мекунем ва боқимондаашро барои худам.
میمونم اقدامی بهترین است بکنم. احسان در خطا. بله. من فکر میکنم که ما از یکمون مویون انتخاب بهترین است. البته من یک پیشنهاد دیگر را میکنم. مرحبا. چون منیره زیباسنامی تاجیکستان گردی میتواند البته یک نفری شناخته میگرده در جمهوری و علاقه امروز از سحر تو به امروز تو این بیگو در یک چند رادیوها مصاحبه گذراند و در تلویزیون سفینه در بخش صبح اشتراک نمود و میتواند یک فوند کشاید یا اینکه چون دیگر نفران مشهور برای آبادانی یا اینکه برای دانش آموزی یک فوند کشاید و تو مدت یک سال مبلغ شخصانی پیدا میشوند که باز مبلغ گذاری کنند که مقصدهای پیش گرفته میرفت جامعه ما بشه. خب پیشنهاد بهترین است. بله شما امروز چه قبول میکنید پیشنهاد رو؟ البته هر آنچه دلم خواست نمون می شود، هر آنچه خدا خواست تمام می شود و نقشه میکنیم، کوشش میکنیم که عملی شود. تشکر زیاد. خب اگر تمایلات باز گفتنی های داشته باشید مرامت سخن با همه شمایان با نوبت میتونید سخنی انجامی خود رو بدید. وقتی که ما شاه جایزه و دیگر جایزه های را معین میکردیم من از اول روزمان تا به آخر حرکت کردم که یگان دختر از این لایحه را افتاده نرود و تصمیم گرفتیم با همراهی مبارز اسمانوف که جایزه های گوناگون یا اینکه نامیناسیون های گوناگون تشکیل نماییم که و هر یک دختر نامیناسیون سپاریم و خلاصه اومدیم که 10 نامیناسیون دیگر هم راه اندازی کنیم و این نامیناسیون ها زیباسنامی گیسودارو، زیباسنامی قد بلند، قامت بلند. یعنی من بعد اینها رو عملی کنیم. علاقه شد. ما اسپوردیم. یعنی که 10 نفری که با دوره نیویی روخات یافته بودند، اینها علاقه فینالیست این آزمون بودند. با همه آنها ما جایزه های معین، یعنی که از روی نامگو یا اینکه نامیناسیون معین سپردیم. بله، توفهای خاطره‌ای داده شد از تاج کریستال و ما یک چیز دیگر رو من باید قید کنم. ما بارها با امید عبدالرحمن وقت صحبت میکردیم من میگفتم که شاید سرپرست یافتن لازم است که مثلا بسیارتر شود، اما نوبسته از آنی که این لایحه از لحاظ اقتصادی بسیار عملی کردنش دشوار بود، زیرا که مبلغ بسیار کلان صرف شده است و این رو باید بگوییم چقدر گفتن لازم نیست، اما من میگم که بسیار مبلغ کلان و این نفر چون شخصی وطن دوست میهم پرست گفتن که من این رو به خاطر مثلا رشد سیاحی برای عنعنه‌های ملی باید که شخصا خودم کنم و این چیز رو با پورگی به اتمام رسونم، زیرا که مثلا دیگر سرپرستان هم همراه میکردیم اما این نفر شخصا خودش رو نخواستند، یعنی چند مرتبه معلوم کردم میشه. سرپرست یگانه نخواست. من علاقه فکرم رو دیگر کردم. اگر سال 2020 خب لایحه آزمون زیباسنام راه اندازی کرده شود حتما سرپرستان زیاد لازم هستند که بله این نوبت فکر میکنم که موسم نو است، موسم دوم میشود. این موسم بسیار شوق‌آور میشود. ما علاقه یک چند نقشه های هم داریم و علاقه سرپرستان هم زیادتر میشوند و باز هم مقیاس آزمون کلانتر میشود، یعنی که اشتراکچیان بسیارتر میشن، خوشمندون زیاد میشوند. بله امکانیت ها وسیع‌تر. خب شما چی می‌فرمایید؟ مرامت منیره میشنویم. از همه بسیار سپاس میکنم با آنها و در اینجا گفتن که به همه دختران ما نامیناسیون رو دادیم زیباسنامی گیسوداروز و نامی زیباسنامی گیسوداروز رو به من عنوان دیدن، زیرا در آزمون چکمه گیسونی اشتراک نموده والیبیاد رو به دست آورده بودم و لحظه نهایت هیجان آوری آن در آن بود که وقتی که همه زیباسنام ها رو اعلام میکردن، زیباسنامی قامت بلند، گیسوداروز، پرهنر، زیباسنامی بدخشان، زیباسنامی ولایت سوخت، همینطور قریب که همه دختران گرفتن، نمیدونی که در آخر
ки монд вақте ки ҳама мехел лентаҳоро ва ҷоизаи рамзиро гирифтан баъдан боз як суруд мешунавем гуфтан ҳамин дила тез месадад ки баъдан боз мусиқи баландтар мешавад. Муборис Усмонов мебаранд мегӯянд ки ин лаҳзаҳо зебосанаи Тоҷикистонро интихоб мекунем. Ҳама дар ҳаяҷон зеро ҳама аллакай яктари ҷунвон гирифтагӣ ҷой гирифтан ва дар охир боз ном ва насаби маро гирифтан. ниҳоят хурсанд ҳастам. ман ин идеяи ман буд. мақсади асосии ман ҳамин буд ки бояд мо як кор мекардем ки ҳаяҷон то ба охири он консерте ки мо баргузор кардем бояд мемонд, гум нашавад. ҳаяҷон бисёр вақте ки мо гуфтем ки чӣ гуна мо ин ҷоизаҳоро супорем, идеяҳо гуногун буданд. 2 нафар, баъд аз 10 нафар, 8 нафар, аз 8 нафар 4 нафар, ин хеле идеяҳо буданд ва ман ба хулосае омадам ки як кори бисёр шавқовар мекунем. аввал ба ҳама 10 нафар як ба як ҷоиза месупорем. ҳама фикр мекунанд ки ҷоизаи асосӣ ҳамон шахсе ки дар охир аст ҳамон кас мегирад. ва ман дар охир ҳар гуна шахсонро мондам ва шахсоне ки якчанд нафар претенденти асосии озмун буд, аллакай ман баҳои ҳар номинатсияи дигар додам. вале бисёри нафарон як чиз дигар бахшиш мепурсам. бисёри нафарон ҳатто аз иштирокчиёнам бовар доштанд ки онҳо ғолиб мешаванд. мо худамонам ҳис мекардем ки муҳит чӣ гуна аст, аммо то ба охир ягон кас намедонист ки ки ғолиб мешавад. бисёри нафарон, аммо кадом вақт муайян шуд ки Мунира Баҳромзода аст, манам намедонистам. барои ман Умед Абдураҳмон гуфтам ки ту як бор барномаро тамошо кунам, рӯи Мунира Баҳромзода. мо дар YouTube гузоштем, аммо ман рости гап тамошо накарда будам. баъдам барномаро тамошо кардем ва кардем. як чанд нафар, як 3, 4, 5, 6 нафар дар онҷо овоздии SMS буд. ҳама инро хулоса бароварда, масалан ҳама интизор буд. бисёр нафарон ҳатто мегуфтанд ки масалан як чанд иштирокчии дигар доштем, онҳоро номбар мекардам. мо албатта ба назар зебосанами Тоҷикистон, чун халқи тоҷик аз қадим шоир ҳастанд, забондон ҳастанд ва ҳунарманд ҳастанд. мо бояд пеш аз ҳама як шахсеро интихоб мекардем ки тавонад тоҷиконро муаррифӣ намояд, сухандон бошад. ва имрӯз мо мебинем ки Мунирахон бисёр сухандон ҳастанд, атоқ ҳастанд ва ҳунарманд бояд бошанд. албатта соҳиби ҳунари гуногуни қадиманд, дӯзанда ҳастанд ва агар шахсоне ки ба фикрҳои ман розӣ нестанд, метавонанд аз шабакаҳои иҷтимоӣ YouTube дар омада филме ки дар бораи Мунира ҳаст тамошо кунанд ва хулоса бардоранд. рости гап дар Instagram ман то ҳол намедонам бисёри нафаро ки Мунира Баҳромзода ғолиб шудааст. шахсан дар Instagram шаб як 70-80 паём омад, яъне ки барои ман нависанд ки ки аст, кай тамошо кунем, куҷо тамошо кунем. барои ҳамин саволи шавқовар, кай тамошо кунем барномаро? аз куҷо? шумо имрӯз вақти манро гирифтед, чун ман ҳамаи барномаро шахсан худам монтаж мекунам. як сири дигар фош шуд. агар вақта гиред, чанд дақиқа вақти манро гирад, ҳамон қадар дер тамошо мекунед. ин ҳазл аст. рости як нафари дигар, як нафаре ки ягон кас онро намебинад, ин Суҳайли аст. инро ҳама вақт қайд кардам дар кор ки аз аввали барнома ва то ба охири он дар паҳлӯи мо буд ва шабҳои дароз ин навоҳое ки аз ҳар минтақаҳо равон карда мешуданд, онро монтаж ё ин ки такмил медод ва омода мекард ва рӯзҳои муайян бояд ҳамон филмҳо ба эфир мебаромаданд. ин кори бисёр мушкил буд ва баъзе вақтҳо лаҳзаҳое буд ки мо шабонгоҳ якҷо шишта то соатҳои 3 шаб 4 шаб он наворҳоро омода мекардем ки ҳамон то рӯзи шанбе ба эфир барояд, чун ҳамагон интизор буданд. ва вақте ки имрӯз ҷамъбаст шуд, ҳамон мондагӣ, ҳамон чиро ҳис намекунем. албатта
дар як Хастагиро эҳсос намекунем. эҳсос намекунем дар як лаҳза. хуб хулас тамошо мекунем 2020 ҳамин сол. ҳамин сол баъд ҳамин сол. ин вобастагӣ дорад аз Муборис Усмонов агар хаста шуда бошад. аз ман аз умед Абдурахмонов вобастагӣ дорад. Агар пулаш тамом нашуда. Пул тамом нашудааст вале. хуб ташаккури зиёд мегӯям ва айни замон аллакай дар Тоҷикистон соат 19:34 нишон медиҳад. Ман хотиррасон мешавам ки ин шом меҳмони барномаи мо буданд иштирокчӣ ғолиби асосии лоиҳаи зебосанами Тоҷикистон Мунира Баҳромзода ва ҳамчунин директори генералии ширкати Тоҷик Кристалл Умед Абдураҳмонов, сарпарасти ин лоиҳа ва ҳамчунин Муборис Усмонов, яке аз ташкилкунандагон ва инчунин пешбарандаи мантиқи ин лоиҳа, ки бори дигар ҳамаи шуморо ба студия хушомадед мегӯям. дар охир як чизро бояд қайд намоям. Дар ин лоиҳа озмун на танҳо ман Муборис ва муқайдтар буданд. Дар ин лоиҳа озмун қайд кардан буд ба маврид аст ки бисёр гурӯҳи эҷодӣ калон буданд ва гурӯҳи эҷодӣ калони мо бале Фахриддини Малӣ, Зафар Абдуалимов, Дилхоҳи Нозиршо аз телевизиони синамо, Дилхоҳи Нозиршо бисёр ба мо кӯмак карданд ва ҳама вақт ҳозир буданд ва ҳама ин гурӯҳи эҷодӣ тамоми шахсоне ки дар ҳамин барнома ҳамчун аъзои ҳакамон иштироканд ба ҳамаи онҳо миннатдории худро баён мекунам. Ба сарояндагони машҳур Нигина, Фарангиз бисёр буданд. Ба Зафар Абдуалимов ва дигарон миннатдории худро баён мекунам. боз як чизи шавқовари дигар дар он буд ки ҳайати эҷодии мо 70% корбандони Тоҷик Кристалл. ҳама шахсони эҷодкор шуданд. Дуруст. барои ки Умед Абдураҳмонов чӯ қарор карданд ки бояд ки онҳо ҳам шахси эҷодкор шуданд. Барои ҳамин тавр шуд. билохира медиҳи ки далер буданд дар он ҷо чанд нафарони дигар. беҳтарин аст минбаъд дар ширкати шумо кормандоне ки шояд дар оянда боз дар ягон лоиҳа бошад Умед Абдураҳмонов омода ҳастанд ки ба пуррагӣ гузаронанд. бале хуб маромад сухани шумо гуфтание дошта бошед Мунира мешунавем. аз он хурсандам ки унвони зебосонам 2019-ро сазовор гаштам ва ба духтароне ки то ба даври финале ғолиб омаданд онҳо низ ғолиб ҳастанд баробари ман, онҳо низ дар ҳаёт зебосонам ҳастанд ва ба онҳо муроҷиат карда мегӯям ғамгин нашаванд ки ҷоизаро ба даст наоварданд, зеро кулли бемориҳо шифо меёбад, мусибатҳо бартараф, ҷамъи гуноҳҳо бахшида мешавад, қарзҳои қарздорон адо мегардад, маҳбусон аз банди завонаи зиндон раҳо меёбанд, ғоибон ҳозир мешаванд, гунаҳкорон тавба мекунанд. оё намедонед ки чӣ гуна абри сиёҳ зебо кушода мешавад ва ё шаби торик ба рӯзи равшан? Пас агар оқибатҳои кор чунин аст, зиндагиамон ба хурсандӣ ва ояндаамон ба шодиву масарат табдил ёфт. саломат бошед, ташаккури зиёд, воқеан хеле андешаи ҷолиб ва инчунин беҳамто. инак дар ана ҳамин ҷо азизони дил ба охир мерасонем барномаи шомгӯии бетанаффус. ташаккури зиёд мегӯям бори дигар ба ҳузури ҳар яки шумоён. зинда бошед ва хотиррасон мешавем давоми ин вақт бо шумо будам ман Зарнигӯри Рустам. ҳамеша дар мавҷи радиои нав бимонед. Новое радио.